ин байни ману худост. фақат худо метавонад ҳукм барорад. гури ману ту ҷудост. шунидаед қарсакҳои зиёд барои ин бародар. бале, фақат худо метавонад ҳукм барорад. вале афсӯс ки камбудиҳои шумо ба ман, ба оилаи ман ва ба тамоми уммат таъсири худро мерасонад. яъне ки ба кори хатои шумо ман бояд кордор нашавам. бояд бигзорам ки шумо кори хатоятонро давом диҳеду ба шумо огоҳӣ надиҳам. дар саҳеҳ ҳадис паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо Аллаҳ қасам мехӯрад: некӣ фармоед ва бадиро манъ кунед. ин масъулияти ҳар як шахси имондор аст, на танҳо аз шайх ва олимон. некӣ фармоед ва бадиро манъ кунед. ин масъулияти ҳар як шахси мусулмоне ки дар дилаш имон дорад мебошад. ё паёмбари Аллоҳ, агар ман нахоҳам ин корро анҷом диҳам, он гоҳ чӣ? паёмбар мегӯяд: шумо бояд иҷро кунед фармударо, вагарна Аллоҳи бузург ҷазоятон хоҳад дод. шумо дастоятонро барои дуо мебардоред, вале Аллоҳ қабул намекунад. шумо бо зиндагии худ чӣ кор мекунед? мо як уммат ҳастем. мо ҳама як ҳастем, на ин ки як шахсияти ҷудо аз ҳамдигар. шумо ин ҳолати шукӯҳ ҳашаматро надоред ки бигӯед: бародар, гури ман ҷудо, гури ту ҷудост. маро бигузор чӣ тавре мехоҳам зиндагӣ кунам. не бародару хоҳарон, рафтору кирдори ман ба шумо ва аз шумо ба ман таъсир дорад. агар видеои мазкур бароятон манфиатнок бошад, онро ба дӯстонатон равон кунед ва дар вақти дуоҳоятон лутфан маро, волидайнамро ва умматро ном бурдан фаромӯш накунед, чунки мо як ҳастем. ҷазакумуллоҳу хайран барои тамошо ва дастгирӣ.